барномаро бо тафсилоти ҷинояти махсан вазнин одамкушӣ оғоз мекунем. шаҳрванд Тоир Агуликови 56 сола сокини ноҳияи Деваштиҷ ҳамзисти духтарашро бераҳмона кушта ҷасади ӯро зери хок кардааст. хабар медиҳад милитсияи ноҳияи Деваштиҷ. коркарди ахбороти оперативӣ имкон дод парда аз рӯи ҷиноят бардошта шавад. милитсияи ноҳияи Деваштиҷ аз ошкорсозии ҷинояти махсан вазнин одамкушӣ хабар медиҳад. кормандони оперативии шӯъбаи милитсияи ноҳия ахбороти оперативӣ дастрас намуданд ки шаҳрванд Агуликов Тоир Мирзораҳимович соли таваллудаш 1964 зода ва истиқоматкунандаи шаҳраки Ғончии ноҳияи Деваштиҷ дар куштори ҳамзисти духтараш Боймуротов Саидҷон Собирҷонович соли таваллудаш 1995 даст дорад. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯи ҷинояти махсан вазнин баъди дарёфт шудани ҷасади бедарахшуда Боймуротов дар мавзеи беодами заминҳои деҳаи зароби ҷамоати деҳоти муҷуни ноҳияи Деваштиҷ тасдиқ ёфт. من وقتی که رسیده بودم همسرم خاننگوی فریب کرد من زن ندارم کودک ندارم از من فرزند نمیشه گفته مادراشو خواهراشو آورده توی یک نکاحی مسلمانی که گران رفته است بعد فهمیدم که بسیار کارهای دروغ گفته بوده است کودک داشته زن داشته زنش رو سه طلاق کرده سرسان کرده مانده بوده است. сар задани ҷинояти бераҳмона аз муносибатҳои носолими оиладорӣ сарчашма мегирад. тавре гумонбаршуда нишондод медиҳад кирдори ҷиноятӣ санаи 28 август содир шудааст ва бо гузашти як ҳафта ошкор шуд. ҳамзисти духтарашро бо баҳонаи нишон додани автомашина ба мошинсарой назди ҳавлии истиқоматиаш воқеъ дар кӯчаи Эгамбердиеви шаҳраки Ғончӣ оварда бо истифода аз болғаб ба сару рӯяш то дами марг зада ба ҳалокат мерасонад. дар идома барои рӯйпӯш кардани кирдори ҷиноятӣ гумонбаршуда Тоир Агуликов ҷасадро тавассути сабукрави тамғаи ВАЗ 2107 ба минтақаи беодами деҳаи зароби ноҳия оварда зери хок кардааст, аммо чунин пинҳонкорӣ ба ӯ кӯмак накард. همین ماشین با کردم این ماشین شخصی خودم بال کردم طرفی دهنسای بردم یک کریر پیساک جا بوده است همه خیلی گرفتم و چپوری 1 متر 1.5 متر همینجا بای کرد. کدام مقصد کردی همین عمل اجرا کردی؟ همینجا مانم که هیچکی نیاورد. феълан аз рӯи ҳодиса бо моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршуда дар ҳабси пешакӣ қарор дорад. ҷоиз ба таъкид аст ки Тоир Агуликов бори аввал нест ки дар пайроҳаи доғдоркунандаи ҷиноят пой мениҳад. ӯ қаблан бо ҷурми одамкушӣ суд шудааст.